Рафт. Я чӣ бихӯри, камтар фарбе шавӣ, намеша та ҷон бигирӣ. Хай, ман намеёвам. Шумо кам бихӯред, хароб кунед, худона чӣ кортон мекунад? Меган зиндаро то зинда аст бояд ба фарёдаш расид. Дар киси очат харе охи гиҷо мегузарам, шеъра ҷазир кардида очат харе мазмуни шеъра ри. بابا ببین کجا ولم، ماما بردین دافه دلم وسط این بلبشو، دل نبندی مسافرم، باز برم اینجا جا منی باز. Ина бародарон, мо Норак оббозӣ омем қатъи ошном Умар. Ака, Умара очаш қатъи ҳар кас намемонад, чиба ки оббозиро наметона. Ина ма ай об биро, ман мӯи сарам қоқ шид. Умар ним соатай дар даруни овай метонистай оббозира. Умар, хеш ба ҳолтон, мардуми Норак ҷои соз дорем. Умар, Умар, Умар! Мегӯяд, одами зангир ба мисли асп аст, вале ту аз хар камӣ надорӣ. Паҳлавон бошӣ агар, ғам нотавонат мекунад, дард аз ҳад бигзарад, сер аз ҷаҳонат мекунад. Дӯстони азиз, паҳлавон барои нафароне, ки дар ҳамхобагӣ танқисӣ мекашен, и барои шумо кӯмак мекунад барои давомнокии ҳамхобагитон. Бисёри бародарон дар хунукиҳо зиёд кор кардагӣ ҳастанд, хунукӣ ки доранд, дар ҳамхобагӣ лаззат намебаранд. Паҳлавонро истифода бар, лаззата бубин. Барои дастрас кардан ва маълумоти бештар дар комментария паҳлавон нависен, тамоми маълумот бо рақамҳо барои шумо меравад. Салом алайкум, тарафи аэропорт айкунем. Ту дар куҷо будӣ? Чӣ ба дер мондӣ? Ман тура 5 минут ждать кардам. Камтар лифтмон вайрон буд, вай пиёда фуромадем, барои дер шид. Айкунем, бирем. Куҷо рафтанӣ ту? Ҳам қати ҷуромон як вохӯрӣ дорем, ҳамҷо бирам. Куҷо? Е, қати ҷуром вохӯридем, кори шумо чи, айкунем, апа? Не, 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 хе намешавад, дар мобайн ҷуро духта ҳаст. Е, кори ту чи, апаҷон, айкунем, шумо такси ҳастин, дер кардем охи. Не, не, ман қаркам, тамом, намебарам инҷо, дилма биё, баъд мебарам. Е, апа, ай, ма дер кардам, вохӯрӣ дорем, ай, чӣ хели чӣ хели? Не, ман кор надорам, ту мара дилма ранҷондӣ. Е, ношигрӣ дилет, айка, апа, дер кардем, е. Ҳа, байтар суруд хонсӣ. Кайф, кайфи ямахачӣ. Фикрами, ямахачи ай занаш метарса, чӣ тамошо накардаста. Ҳамина отан гуфт, бира ини санъат шӯъбаи ямахачӣ бихон, нахондум, ганда пушаймонуме. Мана ямахачӣ намегирӣ, вообще без сум кор мекунам. Бистумам ҳичиш намонд, подписаться кунед, тез 100 000 шем. О, сборная Таджикистана. Рустам Етимов. Хороший вратарь, знаю такого, да. Фарух Хасанов. Он же певец вообще, что он тут делает? Кадами Курбон. Свадьба, что ли, кого-то? Танген полный карбон. Тюнинг сделали? Педри. Я так и знал, что он таджик. Порция Курутоп. А, ну это по-альбому, по-моему, это же Крутоп. И мужик из мема чек не дам. Чек не дам. Так, значит, Умеджони Бурҳон, ҷавоби анализи шумо ҳамин буд, а? О, бала, ма ёдам буромад, саҳар утюга кишам пеша кор омадан. Ҷавоби анализи шуморо гӯям, вообще шумо пеш касал будед? Фаҳмо, фаҳмо. Яде саволи дигатиам, майла, майла. Ну, короче, дар ин тараф бе оператсия намешавад. Ва шумо мехоҳед, ки лечениятон чӣ хел гузарад? Хай, тогда дору назначать мекунам, нависед. Барои шумо ҳар моҳ суруди нав митсин, дусе рилс за инста, актив гел и якта сиропи клипи нав ҳар сол. Навистед? Хай, ҳозираш ҳамдор хӯрдан гиред, но ба фикрам бе оператсия намешавад. Ну, бо агар дар тӯи я ҷияни ман агар хизмат кунед, бо хай, ягон балош мекунем. Бо, как всегда, агар хоҳед, зангто мезанам. Хонаи ҳамсоя пага туя ятим нестай, чӣ кор кунам гу? Пага? Ҳо, пага будай туй, ягон чи агар магазин қарз гирам, равам туй мегум. Хушбахт шавам. Хушбахтиша намедонам, бисёр андохси, кам андоз. На, як қошуқ. 10 қошуқ шуд. Баъд соатҳои чанд? Паданана ди чи неста дар хона, ба нулаш рехсия ҳамуша кара. Ту тайёрахо зиёдтӣ дар хона. Ен ҳамуҷа да шикастагиёша хӯр, нами шикастагиё чо кадай хӯр? Иное зиёдтӣ ким киёе? Ман зиёдтӣ мекунам, ба ман дамете зиёдтиёи. Даромад надорӣ, бисёр гав назан. Намехӯрам ман ягон чи. A few moments later. Ба пеш ҳами олучаҳо гузашта сабди, медонед, чи ба ёдум зад? Мо дар дури баклажка олучара медохтем, чи сер намакш мекардем, мелухондем, мехӯрдем. Хеле як вкуси необычный дошт, ку вкус ёди ҳеч ка намерава ба фикрам. Решила повторить я бори дига, вспомнить детство. Гуфтам ватанам, дилам зи ғам гирён шуд. Гуфтам ватанам, дилам зи ғам гирён шуд. Гуфтам чаманам, сина аловистон шуд. Гуфтам чаманам, сина аловистон шуд. Гуфтам ватанам, дилам зи ғам гирён шуд. Гуфтам ватанам, дилам зи Аввалин суруде ки шумо пешкаши ҳаводорон кардед, дар дили ҳазор ҳазорон мухлисони хориҷиву дохилӣ ҷо гирифтед, кадом суруди шумо буд? Рости гап, суруди дар бораи ишқ буд. Ишқ? Ишқ буд. Вақте ки, рости гап, ман аз зиндагим камтар вай шуд. Чӣ Як лаҳза хомӯшӣ. Аз ёрдамчи апаи, аз ёрдамчи хоҳиш мекунем, ки якдам ашкро пок кунад. Операторо, як лаҳза ором шавед, апаҷон. Мо ҳамаш ҳоли хуб мешавад. Мо аз ҳамаи шумо тамошобинон узр мехоҳем. Рости гап, вақте дар бораи ишқ хондам, ҳами одам зиндагие ки дар ёдаш мебиёд. Тамом, тамом. Худодор, як ҳами ман ҳис мекунӣ, дар бораи ишқ хондам ҳами суруда. Вақте ки дар бораи ишқ гап мезадам, дар бораи вай, ҳами зиндагиам хеле камтар шикаст хӯрда. Рости гап, шикаст хӯрдам, азоб кашидам. Бовар ки, азобе ки ман кашидам, ягон хар кашидагӣ нест. Аз харам бадтар ман азоб кашидам. Бовар мекунам, ҳамин қадар. Ором, ором шавед.